هی فی عمری نوجوانی ای سکون رفتی سعی شوگر ویدیو را سر دادی استاد ابا چه بر وقت نمیگویی خی ассалому алайкум мардуи азиз имрӯз 4 июли соли 2024 ва 1000 рубли урусӣ баробар ба 120 сомонӣ худо мегӯем ки ҳамин рубл 150 шава бардуи ғариб хирсан шава дар имрӯза видео бардуи азиз контейнери фурӯширо диюмбора реклама мекунам хонаҳои заминӣ ҳастанд дар ноҳияи восе шаҳри исор шаҳри бохтар қурғани пешина ва як хонаи заминӣ дига ҳастанд дар шаҳри душанбе поёни бозори корвон бо нархи арзон квартира аз он ҳастанд дар шаҳри бохтар квартира ҳастанд дар шаҳри хуҷанд квартира ҳастанд дар шаҳри душанбе қызиқи видео ҳамия ки хонаи заминияи 75000 сомониш мега пул боша ки бихариш хонаи заминияи 75000 сомонӣ бадури ғариб шумо метавонед ки хонаи заминира 622000 рублда бихарен ана камия доналай ки бепала ба кали чой храктон бизанен касе дар канали мо меҳмонен подписаться кунен мерим акусуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. انا بابی جان ایلا بای ماشینا را دیدین؟ ها دیدم شرکت بختیار و بهرام جان ها در روسیه در انمین بارهایی که تاجیکستان میآیند ها بازار صدوات و لیوبلینا جمع میشوند بارهایی که بود در گرد اطراف است همه رایگان جمع آوری میشوند همین بارها را برای تاجیکستان آوردن کو ها. از روی وزن با انصاف نرخ‌گذاری کرده میشود بچه انا وقتی که بارها آمد به تاجیکستان که در آمد ها از همین خوجند باستانی سر کرده تقسیمات سر میشود با دوشنبه شهر در آمده دیگر جاها ناحیه‌های گرد اطراف با عموما تمام شهر و ناحیه‌های تاجیکستان بارها تقسیم میشود بابی جان از همه اساسش کفالت دارد نه گرانتیا بله هی نویر حکای باباش شما فهمیدین این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید شما هم زنگ بزنین در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میامده бардуи азиз мо навора сар мекунем аввал стоп ки як дона алайки бепала биҷиқ навора гӯш кунам бардуи азиз хонаи дешен қарор дорад дар шаҳри исор деҳаи уртабиз хушу гӯш накардеси аммо амраи бартаб гу пас гап зана ана ки бо диққат гӯш кунам бардуи азиз хонаи дешен қарор дорад дар шаҳри исор деҳаи уртабиз дабидай 6 сотиқ заминай 5 дар хона ба як калидоруш кардагӣ ремонтиш коробка мебошад хонара ба ғишти пухта вардоштагӣ бардуи азиз ин хона да бардуи азиз меҳнат кардагӣ яъне ки светиш ҳастай овша ба наздикӣ мегзаронанд ҳуҷҷатош 100% бания дар друншай ошхона аловхона ҳоҷатхонаша битонош рехтагиай фундаменти гирди хонарам бардуи азиз рехтагӣ бидай ана ки нархша гӯш кунен хеле нархи наву фақат дар ми канали бачаи ачкидор мебинен да бардуи азиз нархиш 185000 сомонӣ залул мондагиам фурӯхтеса бардуи азиз агар мисол як камтарак сум биёва намефурӯшаш 185000 сомон хонаи беҳтарин дар шаҳри исор деҳаи уртабизда ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагим номерои тоҷикистон шамастай номерои россияшда ватсап дора бардуи азиз занг бизанен айноми канали саудотеҷи гап занен ба шумо арзон мекунад бардуи азиз як бародари дига хонаи худ шама дар рӯи кад гуфт акаи саудотеҷи рекламакун бисёр ане ки чақчақҳои худ дигае гуфтум гап нест бардуи азиз хонаи дешен қарор дорад дар шаҳри душанбе поёни бозори корвон наздики мошинбозор агар мошин бизнес бошӣ ҷои хобта фикр намекунӣ дига бардуи азиз хона дар шаҳри душанбе поёни бозори корвон наздики мошинбозор кӯчаи лолазор 1.5 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ ремонтиш падъабой тайёрай ами адда мошина мефурӯшӣ ремонтша 100% мекунӣ ана боғу буғчата миёрию медрои зиндагӣ мекунӣ бания дар друншай ҳоҷатхонаш бериндай овсветш гузарондагӣ таппа тайёр ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ дарвозаи қимат на дар трезаи хонарам часпондагӣ бардуи азиз хулосаи гап нархиш 200,000 сомонӣ 200,000 сомон бардуи азиз ами салафани танген қати пула мебарӣ метива медрои зиндагӣ мекунӣ ҳамаш тайёрае
мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. шумо лайка фуромӯш накарда бошем. Бо бардури азиз бо диққат гӯш кинен. квартираи арзонаи шаҳри бохтар гап мезанем, яъне ки қурғонтепа. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар, пешина қурғонтепа, кӯчаи кайҳонавардон, қариби гаи вилоятӣ. доми 7 этажа, духонага квартира дар сокулни этаж қарор дора 60 квадратни метр будай. ремонти квартира нав замонавӣ ба дараҷаи олишай. бадруи азиз ҳамаш тайёрай, фақат пула мебарен, метен медроен зиндагӣ мекунен. ҳамаш тайёр. ову свич мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. квартирара вақти фурӯхтан мебел қатъи пардаҳош меиста. бардуи азиз нархи квартира 310 000 сомонӣ гуфтак бугӯ. 310 000 сомонӣ. дута рақамҳои тоҷикистон шамондагим, номарои поёнгиш ватсап дорад. бардуи азизи рақамҳои ма ягон кас замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, метавонед ки ҳамин номаро дар тариқи ватсап дар мо равон кунед. мо барои харидоро рекламаш мекунем. дӯстони азиз, мегзарем ба 4 миллиони имрӯза. ҳоли дар ин авор квартираорам ҳастей. дӯстони азиз, контейнери фурӯшӣ як бор рекламаш карда будам, дигим бора рекламаш кардесам. гуфака як бор дигар рекламаш ки яда харидор пайдо шида ки хех шу чақчақ накардиан. ози бардуи азиз як бор дигар рекламаш мекунам. чизи беҳад дар кория, бо диққат гӯш кинед. контейнери фурӯшӣ даронаш халадени кардаги, дарозӣ 6 метрай, паҳмиш 250, 21 градус ханакӣ дора. бардуи азиз чӣ хеле ки гуфтам, 21 градус ханакӣ дора. даронаш халадени кардаги, ози ҳами ака хидаш ана акарачка, ношки, моҳӣ, маска фурӯхтесай. ягон қасобам бигираш бурд мекуна. мақсад ки мегири қай 21 градус ханакӣ дора. ё шуморо бардуи азиз метавонед ки бихарен, ягон чи дигааш кинен. ана бардуи азиз қарор дора дар ноҳияи рӯдакӣ, нархиш 50 000 сомонӣ мега. 50 000 сомонӣ. пули хечибек. номарои телефони ака ҳастай, занг бизанед, маслиҳат кинед. якам хеле хаб карда нашинена, комментира дай ки ҷо хона замин квартиратон дар кора бинависен. бардуи азиз ё ягон чи дар кора боша, просто бинависен ки савдутиҷи яктаи ё савдутиҷи беҳтарин видео бинависен. комментари ҳами видео да. бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри бохтар, пешина қурғонтепа, маҳаллаи зархез, наздикии домои текстил. 4 сотиқ заминай, 3 дархона кардагӣ, 3 дархонаи аднаскадни. гирди хона маҳкам дарвоза задагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона, мирхона дора. мактаб, бозори фаровон, масҷид, балинсараи калон наздик будай. бардуи азиз, ҳами ака гуфта ки нархша 250 000 сомонӣ бугӯ. 250 000 сомонӣ. масъалаи сумаш қатъи арзон мешава ва алишам мешава ба квартира дар шаҳри бохтар. занг бизанен, маслиҳат кинед. урӯз хеле комментиара хондам, бисёри бардуро мегӯянд ки акаи саудутиҷи ба худо гапат надорам. канало бисёрай мегӯянд ки дар ҳами канали худат хонаҳои арзон гарини бисёрай. гап нест бардуи азиз, раҳмат мегӯям барои ҳами комментиариҳои хубтон, раҳмат мегӯям барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи восе, деҳаи шурак. 6 сотиқ заминаи 3 дархона кардагӣ, ремонташ коробка. соҳиби хона маълумот додааст ки ҳавлаи фурӯшӣ дар ноҳияи восе, ҷамоати миралӣ маҳмадалӣ, деҳаи шурак. бардуи азиз, ана нархиш 75 000 сомонӣ мега. 75 000 сомонӣ. касе харидор бошен бардуи азиз, числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, занг бизанен. ё форатон ки видеои ман мисол шумо да барава, подписатсия кунед бардуи азиз. ма ке ки видеои нав кардам, шумо да мерава. ин поёнда подписатсия, зангулачара бологӣ дамонен. ҳамаш майли бардуи азиз, касе дар хона дар кор нестай, комментиарада ягон рӯбоёти фасон бинависен, ман мехонам ба. дӯстони азиз, квартира дешен қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, тарафи чорухдарён гуфтагиай. 3 комната квартира дар якум этаж қарор дора, 80 квадратни метр будай. ремонти квартира нав гуфтагиай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки 3 комнатаи фурӯшӣ дар ана чорухдарён, ремонташ кардагӣ ба чиза чораш қатӣ. ҳама чизош қатӣ. дӯстони азиз, нархиш 140 000 сомонӣ. ҳоли бисёри апашко акҳо мегӯянд ки кош ки ҳами 140 000 дар душанбе мешид ё дар қирған мешид.
зинда бошен. касе харидор бошен бардуи азиз занг бизанен ай шаҳри хуҷандаи. бардуи азиз касе ки ай шаҳри сочи моро тамошо кардисай зинда бошен. дӯстони азиз квартира дешен қарор дорад дар шаҳри душанбе. анами квартира барои бародарои ғариба бо нархи арзонае. квартира дар шаҳри душанбе тарафи гипразем якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад 35 метри квадратияе. доми навастройка квартира ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додааги ки гипразем канечкаи 58 якхонага дар 3 этаж қарор дорад ба чиза чораш фурӯхта мешавад. бо арзон мешава. илтимос кардагие ки беҳуда занг назанен. илтимос кардагие бардуи азиз марам ай ҳамат хоҳиш мекунам числаи видеоро нигоҳ кунен. ҳамин кае ки ман видео мекунам числаша нигоҳ кунен. 1 мо 2 мо 3 мо гузаштагӣ боша занг назанен. мақсад ки уже ӯ фурӯхтагие. ҳамин числаи видеоро нигоҳ кунен барвақттар боша. ҳамин якара занг бизанен қатъиш маслиҳат кунен. 250 000 сомонӣ нархш будае. ханам хеле бачаёча хайгал хор дошта та надониси эй зинда бошӣ. бардуи азиз ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. аз куҷое ки контейнери фурӯшии хонаҳои заминӣ квартираҳои арзона агроӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархҳошон нагуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳошон соз буд. хая ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ашкидор ҳамия донале ки бепала биҷухен ва дар комментария ягунчи бинависен. мо ҳам мебинем комментарияи фасони шуморо хеле хирсанд мешем. раҳмат мегӯм барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон, раҳмат ки мисол хеле мара дастгирӣ мекуненда. савдотеҷе дар ютуб яктаи фикр мекунам. зинда бошен. битонен дар ҳамин навор лайк биҷухен, ҳамин видеоро падилитса кунен, группҳои ватсап да ҳама ҷода падилитса кунен. бо мо мисол мебинем ки дастгирии шумо аназур шудеса, бо мо ҳам хирсанд мешем. ярӯзпас барои шуморо навор мекунем. бардуи азиз агар шумо замин хона квартира дошта бошен метавонед ки анами номерои десен фақат ватсап шуда дар мо равон кунед. мо барои харидоро дар видеои оянда насиб иншолло як ана рекламаи чақчақи фасонош мекунем да. зинда бошен дӯстони азиз. хаки гапи савдотеҷиро бигӯй тамомшавӣ надорад. барое ки мо китоб хондагием. китобе ки мо хондагием моли хай бардуи азиз намхелида гафа бисёр мекунем то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дар ки ҷое бошин ҳамеша сарбаланду хонаободу кисеҳотон пури пул боша. касе ки хона надорад худованд соҳиби хонааш куна. ана касе квартира надорад худованд соҳиби квартираш куна. бардуи азиз раҳмат мегӯм барои диққататон. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.